як бора ду хонаи фурӯшӣ бародарои азиз дар Рана Амидо қафои ҳафтавранг. Дӯстони азиз, магазини овара ақиб бошед. Салом алейкум бародарои азиз, як бора ду хона ёфтам тона. Ина якта хона аз тарафи дасти рост, якта дига аз тарафи даст чап. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим гуфта аз тарафи дасти рост ҳар мекунем. Хона хуб, каллури хона якта хона эҷа меша. хуб, аз ин тараф ҳоҷатхона, ҳамон ина якта хонаи дига. ина сеюм хонаш, иҷа кухня меша ё ки якум хонаро кухня мекунем, ихтиёри шумо. Мерем дуюм хонаш. И ду хона буд. аз тарафи дастча мешавад се хона. Коридори хона рост мерем, иҷа якум хонаш меша. хона кушоди хушомадагӣ. хуб, ин тараф ҳоҷатхона, ҳамом. ина иҷа дуюм хона. дуюм хона. ин тараф сеюм хона меша. аз ин тараф кухня. бардор проекти ҳами хона ганда зури бад омадагӣ. кушоди бад омада, хушрӯи бад омадагӣ. мада ганда махуш.